бача Фирӯз паҳлавон ай Меҳробод. Меҳобод. Меҳмон, аки Меҳробод ай кон ёрай комрай набахунуша. Ай Боҳтуробод. Меҳрободи Боҳтуробод. Ҳамон номи аввалшо обод ра ишам хоҳам думат карда гаштем. Иш Латиф паҳлавон ай ҳамин шаҳри Левакан деҳаи ҳамин Фотима аст. Байнам ёда як холини 9-4. Худои таоло ба қувва як обрӯи Муҳаммад. Ин қолина паҳмиш ай дурозиш на дуроз аст. Ина чапа андохта намешавад. Нагире. Ҳарими даврада нагире. Не бача. Э бача, ина марҳамат паҳлавон дар байн. Эҳтиёт карда бигирем, эҳтиёт карда чархони бачам дар кор нест. Ҳаво гарчи дига натарс, борон намеборад, иншоаллоҳ. Намешавад. Намешавад.